Студия Дард намоиш медиҳад. Дӯстони азиз, тӯи маърака доред? Инак наворбардори, аксбардори касбии студияи Дард дар хизмати шумо. Монтажи компютерӣ, сабти видеокассета ба DVD диск. Суроғаи мо: ноҳияи Зафарабод, шаҳраки Бахт, мағозаи Дӯстӣ. Телефон барои тамос 92 3. Ҳамдиёрони азиз, меҳмонони гиромӣ, ман аввалаш аз номи худам, ҷамоати деҳоти Шамтуҷ, ба муносибати 25 солагии давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи мақомоти ҳокимияти давлатии ноҳияи Айнӣ муҳтарам Неъматулло Раҳматуллозода ҳамаи шуморо табрик гуфта, ба ҳамаи шумо барори кор, тамоми хушиҳои зиндагӣ таманно дорам. Ҳамдиёрони азиз ва чӯвандозои меҳрубон, ман ҳамчун раиси федератсия ба ҳаматон маълум, ман ҳозир он чизе ки табрик кардам, ман номи раиси ҷамоатӣ ва мин баъд ба вай раиси федератсияи ноҳияи Айнӣ ва маччои кӯҳӣ. Ман аз шумо хоҳиш мекунам, аввалаш ҳамдигарфаҳмӣ, ақли солим. Вақте ки аспа қадам ба узангӣ мемонед, бисмилло гуфта сувор шед ба нияти пок. Ба нияти бад бошед, ҳозир истода бекор аспа сувор нашавед. Фуреда асп, сари бод биромада шинед. Ин ҷои ману ҷои ту нест, майдон аз далери аст. Зур бешед, марамат, бе ғурбат, бе ҷангҷол. Шукри ҳаминрӯза истиқлолият, шукри ваҳдат, шукри пешвои миллат. Тамоми ин чорабинӣ шуда истааст, албатта ҳамаш аз тинҷӣ аст, оромӣ аст. Ба ҳамин хотир ман ҳозир ба мо лозим аст, ки раиси давра интихоб мекунем. Вақте ки раиси давра ҳалол мегӯд ҳалол, ҳаром мегӯд ҳаром. Аз одамое ки ба берун шистагед ва рӯи аспа сари кор надора вай надоред, аз шумо илтимос карда мешавад ки ягон тотун дахолат накунед. Вақте ки ягон пастӣ баландӣ мешавад, худи болои аспудагиён медонад ва раиси давра. Ягон кас хоҳиш мекунам ки худаш оварда қӯш накунад, мардума ҷанҷол вай накунад. Ман инҷа аз шӯъбаи корҳои дохилӣ ман инҷа намоянда истодагиаст ва кадом шахсе ки дар ҳамин чорабинӣ нӯшокиҳои спортӣ вай мекунад, аз худаш хафа шавад. Ягон ҷои пинҳонӣ нест. Мардум бояд ки мо ҳамдигарфаҳм бошем, ваҳдат, ана пешвои миллат чӣ хеле сиёсат имрӯзи мо дастгирӣ кунем, эҳтиром кунем, ҳурмати дигари мо дорем. Агар худ ки дар оянда ҳамин бозӣ ривоҷу равнақ ёбад, мо ягон ман ҳамин рӯз экзамен аст барои ҳамин шумо. Ва як гапи дига гуфтани ҳастам: меҳмононе ки аз дури наздик омадастед, ин ҷои хафашавиш нест ва ҷои пинҳониш нест. Мо дар кадом вақте ки набошад, албатта ман ҳамчун раиси федератсияи ноҳияи Айнӣ ҳастам, тамоми ҷавонҳо ва имрӯз ба хотири ҳамин бозӣ ва аз байн нарафтани ин кор омад. Ин бозӣ навтаъсис аст. Ҳозир вай чоандозое ки аз берун, аз Душанбе, аз шаҳри Уретепа, аз вилояти Суғд, албатта ба ин вай ҷавобгӯ нест ин ноҳияи Айнӣ. Вай чоандозе ки аз рӯзе ки гап-гап доранд, дар сатҳи вилоят мекашад, дар сатҳи ҷумҳурӣ мекашад, албатта дар вақте ки кор ба мо мувофиқа мешуд, ҳамдигарфаҳм мешуд, даъватӣ мешуд, 30-та 40 тааст, албатта кирои он човандозе ки аз вилояту аз ҷумҳурӣ омадааст, вай кироя намекунад. Ман нағз медонам, вай човандозе ки аз Уретепа аст ки омадага, ман ғоибона медонам номошина. Вай он фақат 700-та гала дар кор, шутур дар кор, мошин дар кор. Ба ино ба ин даврае ки мо дорем басанда нест барои ҳо. Валекин ба ҳар залиш хеле шумо меҳмонанд. Мо бояд меҳмона эҳтиром кунем, меҳмона ҳурмат кунем, меҳмона иззат кунем. Валекин ҳар як касе ки набошад, қадру қимати худаша дорад. Ман ина ҳозир чӣ хеле ки гуфта гузаштам, мана раиси давра интихоб мекунем, мана ба моту маълум Азимов мебаранд, ҳаром ҳаром, ҳалол ҳалол гуфта ба шумо мефаҳмонанд. Дар вақти нофаҳмӣ як омада бепас бепаландо ҳамчун одамои ҷамоати Шамтуҷ меҳмондор ва ҳудуди ҷамоат беруна қабул кунед ва гусуле коре кунед ки 100 қамчина ба худ гиред, як қамчин ба кас назанед. Ба оянда анамин кор мешавад ба ҳамдигарфаҳмӣ. Дар ҳолати якдигар намефаҳмем, пас мегӯем, баланд мегӯем, вай мегӯем, ҳам иззати нафси шумо ба одамои аст мерасад ва баъд хиҷолат мекашед ва дигар коре ки ҳаст мо вай мебарем. Ин бозе ки имрӯз шуда истодааст, аз номи соҳибкоро ки бо роҳбарӣ ҳоҷи Нарзулло, яъне Сафаров Нарзулло, ба аҳли оилаашон вай карда, вай карда ба ҳамин рӯзи истиқлолият, ман аз номи худам, аз номи раиси ноҳия ба ин одам барори кор мехоҳам, миннатдори худамро баён мекунам. Ва ин ҳоҷа ҳамчун ҳоҷи Нарзулло шаб ваъда карданд ки дар вай ҳамин корро гузарондан, яъне баъд аз ҳамин кор, худо хоҳад, 8 километр раҳи дар то дораи Шамтуҷ ҳам тоза карда метавон барои шумо мардум. Албатта бо дуо мекунам мардум ки аз инам давлатшон зиёд кунад. Ба ҳамин хотир тамоми мардуме ки аз вилояти Ленобод, аз Душанбе, аз Ёбон, аз Хатлон, тамом ҷое ки омадастед, ман аз номи худам, аз номи соҳиб ба шумо хайру мақдам мегӯям. Саломат бошед, ба шумо барои кор мана марҳамат. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم للساجدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. مقبول تلاوة قرآن، حلاوة نور ایمان، اول بریزاگی حضرت حق سبحانه و تعالی. هدیه کردیم باشید مرحت پیران و استادان گذشتگان هم منزل مکان. اللهم اغفر لی و لوالدی و لاستادی و لجمیع المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات الاحیاء منهم والاموات انک مجیب الدعوات و رافع الدرجات و منزل البرکات و قاضی الحاجات. کشای کار همه بنده مؤمن برحمتک یا ارحم الراحمین. من از نام خودم همه شما را به روز استقلال 25 سالگی استقلال جمهوری تاجیکستان تبریک میکنم. به همتون تنصحتی خاطر جمعی برای کار آرزو میکنم. Пеш аз он ки мо бозии навбатиро сар кунем, баъзе шарту эълон мекунам. Ба ҳамаи паҳлавонон маълум, ки буз ки омад дар мобайни давра афтид, судья ки ҳалол гуфт, ҳалол. Дуюм, баъзе чаккакашҳое ҳастанд, ки аз назди ка буза меканад, оварда мепартояд. Чаккакаш аз наздики ка ки кан, бовар ки як круг метиҳад. Бо бачаҳои нишастагӣ ягон тат ҳамроҳ нашавед, гап якта мешавад: ҳалол ҳалол, ҳаром ҳаром. Беҳуда худата ганда ҳам накун, ғам накун. Ин бозии сиёсӣ. Ин дар тамоми Ҷумҳурии Тоҷикистон як моҳ аст, ки бо сардории Пешвои миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ, дар тамоми гӯшаи канораи Ҷумҳурии Тоҷикистон ид рафтааст. Халқи тоҷик 25 солагии истиқлоли давлатро бо шукӯҳи шоҳмати бисёр хуб, ки дунёро ба ҳайрат овардааст, ҷашн гирифта. Бинобар ин аз ҳамин аҳли нишаст хоҳиш мекунам, ки бояд мо барои боз ҳам хубтар гузаштани ин базми имрӯза ҳаракати худро кунем, ки ҳусни таровати нав ба нав зам кунем. Ҳамин судья гуфт ҳалол ҳалол, ҳаром гуфт ҳаром. Дуюм аст, ки боло набуроитон. Боло ки бурума, худата гаранг накун, ҳаром аст, бачаҳо. Ҳамин вай бурумадӣ, ягон кас ба дода намешад. Бурумадӣ, буза парто фуровардӣ, партофтӣ, ки наметавонад. Аҳоли боз фаҳмида гир. Ҳаматон кушоиши кор. Сеюм шарт ҳамин, ки касе ки буза оварду партофт, буза бурда бо таъм мепартояд, дасти ягон кас ба наметиҳад, бачаҳо, илтимос ҳамин. Ба ҳаматон барори кор. Солими навбатӣ аз номи раиси ҷамоат 100 сомонӣ. Ҳаракат кунедтон. Ба ҳаматон барори кор, тансиҳатӣ орзу мекунем. Ҳаракат кунедтон. Тамоми меҳмонҳое, ки аз дуру наздик омаданд, аз ҷамоати Шамтуз, аз қишлоқҳои ҳамсоя, аз маркази ноҳия, вилоят, шаҳристон, ноҳияи Ҳисор, шаҳри Душанбе, вилояти Хатлон, ҳамаи шуморо ба иди бузург, 25-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон табрик мекунем. Ба ҳаматон бурдборию тансиҳатӣ, умри дароз, комёбиҳои нав ба нави меҳнатӣ орзу мекунем. Чӣ хеле ки ба ҳамагон маълум аст, истиқлолият бо дастгирию бо Пешвои миллат Эмомалӣ Раҳмон ба миён омад. Дар ҳамин давоми 25 сол як геле пешравиҳо ба миён омад. Чӣ хеле ки ба мани шумо маълум аст, агар дар соли 1992 бюджети давлати Ҷумҳурии Тоҷикистон 300 миллион бошад, имрӯз дар соли 2016 бюджети Республикаи Тоҷикистон 18,1 миллиард сомонӣ ба расидии ҳама бо дастгирию бо заҳматҳои шабонарӯзии Пешвои миллат мебошад. Ҳар як аҳли нишаст, ҳар як паҳлавоне ки ҳаст, ҳар як аҳли нишасте, шаҳрвандоне ки дар ин ҷо ҳузур доранд, меҳмон бошад, бояд ки дуои худо умед кунад, ки Пешвои миллат мо Худо умраша дароз кунад. Ҳаракат кун, паҳлавон. 100 сомонӣ. Майдон аз ту аст. Ҳар ки далер аст, майдон ҷои ӯст. Ҳар ки далер аст, майдон ҷои ӯст, шаъну шараф ошиқи шайдои ӯ. 100 сомонӣ. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. 100 сомонӣ. Маҳкам кун, маҳкам кун, паҳлавон. 100 сомонӣ. Ҳаракат кун, майдона маҳкам, камчин кун, камчин кун, камчин кун, паҳлавон, камчин кун. Бардор, бардору курухтӣ, бардошта курухтӣ, бардошта курухтӣ. 100 сомонӣ. Бардошта курухтӣ. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоат. Нафаҳмидам нагӯед, нашунидамам нагӯед. 100 сомонӣ. Бардошта курух метӣ. Ҳаракат кун, паҳлавон. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати деҳоти Шамтуз. Ҷамоати Шамтуз дар байни ноҳияи Айни ҷамоати беҳтарин дар соли 2015, 2016. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоат. Ҳаракат кун, курух метӣ, паҳлавоно. Маҳкам курух метӣ, бардошта курух метӣ. Маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам ла, маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон. Фотагарду, паҳлавон. Ҳай, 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 такка афтод. Саросема нашав, паҳлавон. Бардошта ҳай кун, бардошта ҳай кун, бардошта ҳай кун. паҳлавон. Ҳаракат кунед паҳлавонҳо. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати деҳоти Шамтуҷ. Бардошта ҳакун паҳлавон. Майдон наздик аст. Ман тарки ишқу шоҳиду соғар намекунам. Ман тарки ишқу шоҳиду соғар намекунам. 100 бор тавба кардаму дигар намекунам. Боғи биҳишту шоҳидони шаҳр ҳаракат кун. Нозу карашма бар сари минбар намекунам. 100 сомонӣ бардошта ҳайкун паҳлавон. Бардошта ҳайкун паҳлавон. Бардошта ҳайкун паҳлавон. Бардошта ҳайкун паҳлавон. Бардошта ҳайкун. Ҳайкун паҳлавон. 100 сомонӣ. 100 сомонӣ. 100 сомонӣ. Лиҷом накаш бача. Лиҷом накаш бача. Лиҷом накаш ки наметиямад. 100 сомонӣ ҳаракат кунед. Марраҷо наздик аст. 100 сомонӣ бардошта ҳайкун. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Бардошта ҳайкун паҳлавон. Ҳаракат кунед паҳлавоно. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати Шамтуҷ, яке аз раисони ҷамоатҳои беҳтарини ноҳияи Айнӣ дар соли 2016 2015. Ҳаракат кунед 100 сомонӣ. Ҳамаи меҳмононро бори дигар хушомадед мегӯям дар ин майдони ба номи Маҳмадсаид Бобоев. Қадаматон нури дида тоҷи сар. 100 сомонӣ нафаҳмид. Маҳкам кун паҳлавон. Маҳкам ла. Ҳай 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 ҳай. Бардошта ҳайкун. Бардошта ҳайкун паҳлавон. 100 сомонӣ нафаҳмидам нагӯед. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати деҳоти Шамтуҷ. Маҳкам кун паҳлавон. Маҳкам лар. Маҳкам лар. Маҳкам лар паҳлавон. Маҳкам лар. Эй ҳай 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 ҳай. Ҳаракат кунед. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати Шамтуҷ. Марраҷо наздик аст. Ба ҳамаи паҳлавонҳо бурдборӣ, тани сиҳат. Исфандиёр шоири тоҷик гуфтааст ки моро кӯҳансарои худо ҷовидонӣ нест, ин бошгоҳи Мустафо осмонсарои мост. Боло набро паҳлавон. Боло набро паҳлавон. Пота гардону ҳай кун, қамчин кун. Лиҷом накаш, қамчин кун. Қамчин кун. Қамчин кун паҳлавон. Майдон аз ту ҳаст. Ҳар ки далер аст, майдон ҷои ӯст. Шаъну шараф ошиқи шайдои туст. Ин бошгоҳи Мустафо озмунсарои мост. Африштагони китфи мо бо ҳоли мо гувон. Аз имтиҳон чӯ бигзарем ҳамроҳи мо худост. Имрӯз ҳамроҳи ҳар яки мо ва шумо паҳлавонҳои номи ҷамоати Шамтуҷ Худованд аст. Шумо дар паноҳи Худо ҳастед. Ба шумо тани сиҳат, паҳлавонии нав, паҳлавонии рустамонӣ орзу мекунем. Пота гардун паҳлавон. Пота гардуну баҳай кун. 100 сомонӣ пота гардун. Ҳай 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 ҳай. Маҳкам кун паҳлавон. Маҳкам кун паҳлавон. Маҳкам лар паҳлавон. Маҳкам лар. Пота гардун паҳлавон. Пота гардун. Ҳай дай ҳай ҳай. Пота гардун. Пота гардун ай долда. Боло набро гардунда тафро баро паҳлавон. Аз ту илтимос мекунам, меҳнататам насӯз. Ҳаракат кун паҳлавон. Ҳаракат кун. Ҳаракат кун. Такка афтод. Бардоред паҳлавоно. 100 сомонӣ нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Барои чунин маърака ташкил кардани соҳибкор ҳоҷи Назруллоҳ аз номи тамоми аҳли нишаст, аз номи тамоми тамошобинон ба ин одам садсолаҳо умри дароз, тани сиҳат, хотири ҷамъ умед мекунем. Илоҳим бо 120 бадарон бо як улоғи дига тиям ба 30 солагӣ. Маҳкам лар паҳлавон. Маҳкам кун паҳлавон. Ай ҳай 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 ҳай. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Болош ба боз як набор бо нархи бо $100 америкоӣ. Нафаҳмидам нагӯед. 100 сомонӣ болош ба боз як набор. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Аз номи Ҳоҷи Бурҳон аз деҳаи Каздон як набор бо нархи 800 сомонӣ. Ҳаракат кунед он. 100 сомонӣ болош ба як набор. Ҳаракат кунед паҳлавонон. Вақт омода истодааст. Маҳкам кун, маҳкам кун паҳлавон. Дар давоми 25 соли истиқлолияти Ҷумҳурии Тоҷикистон зиёда аз 2600 мактабҳои нав бо маблағи зиёда аз 3 миллиард сомонӣ бунёд гардида ба истифода дода шуд. Ин ҳамаи хизматҳои пешвои миллат. Маҳкам кун паҳлавон, пота гардон, пота гардон паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун, маҳкам кун. Марраҷон наздик аст, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон. Ҳай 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 ҳай. Такка афтод. 100 сомонӣ болош ба як набор. Ҳаракат кунед. Ҳаракат кунед он. Майдон аз далер аст. Ба майдон рафти, майдон аз далер аст. Ба майдон рафти, майдон аз далер аст. Агар рӯбаҳ далер ояд, чу шер аст. Имрӯз шумо шерҳо ҳастед. Маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам лар, маҳкам лар паҳлавон. Майдон аз ту ҳаст. Ҳайдар, маҳкам кун паҳлавон, қамчин кун, қамчин кун паҳлавон. Гардонда ақиб ҳай кун паҳлавон, гардонда ҳай кун паҳлавон, гардонда ҳай кун паҳлавон. Маҳкам лар. Марраҷон наздик аст. Ҳаракат кун паҳлавон, майдон аз ту ҳаст. Маҳкам кун, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун. Гардонда ҳай кун паҳлавон. Ҳар ки далер аст, майдон ҷои туст. Шаъну шараф ошиқи шаҳидои туст. Маҳкам кун. Марраҷон наздик аст. 100 сомонӣ болош ба як набор. Маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун. Ҳай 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 ҳай. Гардонда ҳай кун, гардонда ҳай кун. Дородор шавад, дородор шавад. Маҳкам кун, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон. Гардонда боло набуро, додо, боло набуро, боло набуро, боло нарав, гардон, гардон, боло нарав ки наметиҳамад, боло нарав, боло нарав ки наметиҳам, боло нарав. 100 сомонӣ болош ба як набор аз номи Ҳоҷи Саид Бурҳон аз деҳаи Каздон. Маҳкам кун. Ҳаракат кунед паҳлавоно. 100 сомонӣ аз номи раиси ҷамоати Шамтуз болош ба як набор аз номи Ҳоҷи Саид Бурҳон аз деҳаи Каздон. Ҳаракат кунед. Ин пулҳо бо пули арақи ҷабин аст. Ҳаракат кунед паҳлавоно, наистед. Вақт омода истодааст. Дар давоми 25 соли истиқлолият зиёда аз 2000 километр роҳҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон таъмир карда шуданд. 30 километр туннелҳо кофта шуд. Ба ҳамаи шумо маълум аст туннели Истиқлол, Шаҳристон, Шаршар ва дигар даҳҳо ва монандиҳо. Маҳкам кун паҳлавон. Дошта ҳай кун, дошта, боло нарав, боло нарав паҳлавон, боло нарав паҳлавон, боло нарав, боло нарав. Ҳай, боло ҳай, ҳай кун, ҳай кун, ҳай кун, ҳай кун, ҳай кун, ҳай кун, ҳай кун. Ҳалол, ҳалол, ҳалол. Ҳалол, ҳалол бача, эй бача. Бардошта гар як крути, бардошта гардон, гардон, бардошта крути. Маҳкам дор, маҳкам дор. Маҳкам дор, маҳкам дор, маҳкам дор. Маҳкам дор. Гардонда ҳай кун, гардонда ҳай кун. Гардонда ҳай кун, гардонда бардора кун. Бардошта круг мети ҷура, бардошта круг ти. Бардошта круг мети. Майлаш, майлаш. Бардошта кун, вай паҳлавони худомо. Бардошта ҳаракат кун. Бардошта, бардошта кун, бардошта кун, бардошта кун, бардошта кун. 100 сомонӣ болош ба як набор. Маҳкам кун, паҳлавон, гардонда кун, паҳлавон. Гардон, гардонда кун. Ана аку ҳалол шуд. 100 сомонӣ болош ба як набор. Паҳлавонон нестетон. Таҳ рӯшан кунед. Илтимос мекунам, ҳамроҳ худ таҳ рӯшан кунед. Таҳ рӯшан кунед, ки вай намода, вай мардак намояд. Ҳай кун, камчин кун, паҳлавон, камчин кун, паҳлавон, камчин кун, паҳлавон. Марраҷо наздик аст. Камчин кун, паҳлавон, камчинлар, камчинлар. Маҳкам кун, паҳлавон, маҳкамлар, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон. Ёрдам кунед, паҳлавон, ёрдам кунед, паҳлавон, ёрдам шавад. Ёрдам кун, паҳлавон, ёрдам кунед. Ҳалол. Не, не, бардошта крути, бардошта крути, бардошта крути, бардошта кру, бардошта кру. Гап якта. Бардошта кру мети, бардошта крути, ҳаромут. Бардошта крути. Гап якта, бардошта крути. 100 сомонӣ болош ба як набор. Ҳаракат кунедон. Таҳ рӯшан кунед, ҳамроҳ худ. Маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон. 100 сомонӣ болош ба як набор. Маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам дор, маҳкам доред. Меҳмона маҳкам доред, ёрдамаш кунед. Маҳкам дар, маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон. Марраҷо аз наздик аст. Паҳлавоно, маҳкам лар. Гардонда ҳай кун, гардонда ҳай кун, паҳлавон. 100 сомонӣ болош ба як набор. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Ба ҳаматон, паҳлавонҳои азиз, бурдборӣ, тансиҳатӣ, қаҳрамонӣ орзу мекунам. Бозиро тамоман ҳусни зебод карда истодед. Ба ҳаматон умри дароз, тани сиҳат, хизматҳои хуб карда истодед. Аз шумо илтимос мекунем, ки аҳли нишаста тамошои хуб дед. 100 сомонӣ болош ба як набор. Ҳаракат кунедон, ҳаракат кунед, бачаҳо. Ним соат шуд, ки як солим намебурӯед. Ҳаракат кунедон. Нафаҳмидам нагӯед. Бо аз болош ба аз номи назди худ бо як тухм. Маҳкам кун, маҳкам кун, маҳкам кун. Ҳалол, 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 ҳалол. Ин ҳалол. Асби раиси ҷамоат, паҳлавон аз вилояти Хатлон, Ҷамшед паҳлавон. Ҳалол. Қандатазан, паҳлавон. Ҳар ки далер аст, майдон ҷои ин шаъну шараф ошиқи шайдои ӯст. Ана паҳлавон, қандатазан. Биё, гӯш кунед, паҳлавоно. Ҷамшед, биза бурда мепартоӣ. Буза баред, Ҷамшед, буза бару, баъд биё. Эй мардак. Сари Саид Расул паҳлавон. Як гилем 4 ба 3 бо нархи 1000 доллари амрикоӣ. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Паташ як ваҷаб, 25 сантиметр. 4 ба 3 нақс хобтун мебарад. Касе ки хоҳад, ки хонаш обод шавад, ҳаракат кунад. Як гилем бо нархи 1000 доллари амир. Хайруддин, яке аз паҳлавонои номии ҷамоати Шамтуз. Маҳкам кун, паҳлавон, маҳкам кун, паҳлавон. Як гилем бо нархи 1000 доллар. Поин наред, бачаҳо. Гардонда боло ҳай кун. Буза баланд каш, паҳлавон. Буза баланд кашида маҳкам куну ба ҳай кун. Як гилем бо нархи 1000 доллар аз номи Хайруддин. Камчин те, камчин кун, паҳлавон, камчин кун, паҳлавон, камчин баланд каш, камчин кун, паҳлавон, камчин кун, камчин кун, паҳлавон. Маҳкам дор, паҳлавон, маҳкам дор, маҳкам дор. Ҳалол, ҳалол. Яке аз паҳлавонои ҷавони водии Зарафшон бо аспи акои Маҳашариф. Қандатазан замин, қандазан паҳлавон, маҳкам кун. Ҳазор раҳмат. Солими навбатия Ҷӯрабек гирифт бо аспи худашон, паҳлавон аз деҳаи Дар. Саломат бошед. Бузабар, Ҷӯрабек. Партофти, буза бардоре, буза. Ҳаракат кунед, паҳлавоно, ҳаракат кунедон. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. Солими навбатӣ аз номи акои Мирзо Шодравон, худои ҳамин соҳибкор, 150 сомонӣ. Ҳаракат кунедон, паҳлавоно. Ҳаракат кунедон. Солими навбатӣ бардошта. Пота гардун, паҳлавон, пота гардун, паҳлавон, қамчин кун, паҳлавон, қамчин кун, паҳлавон, баланд каш. Ҳай, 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 ҳай. Ҳа, бародара, бардошта ҳай кунедон. 150 сомонӣ. Ҳаракат кунедон. Ба майдон рафт, ки майдон аз далер аст, агар рӯбаҳ далер ояд, чу шер аст. Имрӯз ҳамаи шумо шерҳои диёр ҳастед, шерҳои ҷамоат ҳастед. Ҳаракат кунед, паҳлавоно. 150 сомонӣ. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Ҳаракат кунедон. Бардошта кун, бардошта кун, бардошта кун. Калта гардон, калта гардон, калта гардон, калта гардон, калта гардон, калта гардон, калта. Боло набуро, боло набуро, боло набуро, бача, боло набуро. Ҳало наметамад, наметамад. Соли ман диабар парто, аз диабар парто. Та парто, та парто. Та бурда мепарти, бача. 150 сомонӣ. Боло набуро. Гап якта дута намешавад, бурумадӣ наметавад. Парто, буза дудо, бардошта бед. 150 сомонӣ. Ҳаракат кунедон. Солими навбатӣ 150 сомонӣ. Бардошта акун, паҳлавон. Паҳлавон, қамчин кун, паҳлавон, маҳкам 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 кун, паҳлавон. Ҳалол, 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 ҳалол. Сафари Шодӣ, ҳоҷи Сафари Шодӣ бо танка урани номи Тоҷикистон. Падари танка Марьяна, падараш рекорд. Яке аз паҳлавони номи водии Зарафшон Сафари Шодӣ ҳоҷӣ, саломат бошед, бо ҳоҷи Садруддин. Саломат бошед. Қандатазан, ҳоҷи Садруддин. Умарали небери Назлуи Машариф бо 150 сомонӣ. Бозам аз номи нибераҳои акои Маҳашариф Умаралӣ, ҳам номи Умаралӣ паҳлавон, писари Умаралӣ чопандоз, Улуғбек чопандоз, 150 сомонӣ. Солими навбатӣ аз номи нибераҳои акои Маҳашариф Умаралӣ, 150 сомонӣ. Зарафшон, ҳаракат кунед, паҳлавон. 150 сомонӣ. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Ҳаракат кунед, ҳаракат кунедон. Бардошта кун, бардошта кун, паҳлавон, поин наравад. Биё ба инҷи, биё додо, ба инҷи биёраш, ман мегирам. Яксаду толиби навбатӣ 150 сомонӣ. Ҳаракат кунедон. Така афтод, бардошта кунед, паҳлавоно, наистедон, вақт омода истодааст. Аз номи ҳоҷи Фахруддин як чори гӯсфанд, аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ як чори селка, аз номи Шаҳбоз. 50 сомонӣ, аз номи Шӯҳрат 50 сомонӣ, аз номи Ҳомид мағозачӣ 100 сомонӣ, аз номи Лутфулло Ашуров 100 сомонӣ, аз номи Мирзоюсуфи Арбобсафар 50 сомонӣ, аз номи Арбоб Наврӯз 50 сомонӣ, аз номи Муллонеъмат Раҳими Кӯчакбоқӣ 50 сомонӣ, аз номи Маҳашариф ронанда 50 сомонӣ, аз номи Ниёзбоқӣ духтур 50 сомонӣ, аз номи набераҳо Мустафо набераи Абдуҳамид як адёл, аз номи Ашроф Ҷумъабой 150 сомонӣ, аз номи Сафаров Абдурауф як адёл, аз номи Сафаров Мирзошариф 50 сомонӣ, аз номи Давлатов Нурмаҳмад Сарчӯпон 100 сомонӣ, аз номи Ёров Муллодавлат чопандози кӯна 100 сола як чори селка, аз номи Сафаров Убайдулло 100 сомонӣ. Маҳкам кун. 105 солими навбатӣ 150 сомонӣ аз номи набераҳои акои Маҳашариф. Маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, гардонда ҳай кун паҳлавон. 150 сомонӣ солими навбатӣ аз номи Ҳоҷи Ниёзгул 100 сомонӣ. Бардошта ҳай кунед паҳлавон, такка афтод. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Аз номи Наврӯзов Аваз як адёл, аз номи Амонов Ҷониқул 100 сомонӣ болош як адёл. Мило Ҳоҷи Бобо аз деҳаи Бешаб, Зокиров Бобо, Зокиров Бобо, Шокиров Бобо як гилем бо нархи 200 доллари амрикоӣ. Нафаҳмидамам нагӯед. Аз номи Шокиров Бобо деҳаи Бешаб як гилем бо нархи 200 доллари амрикоӣ. Бурда таътар парто додо, бурда таътар парто. Бардошта ай кунедон. Аз номи Одинаев Мирзои Юсуф 50 сомонӣ, аз номи Сафаров Ҳоҷи Мусофир 50 сомонӣ, аз номи Беҳрӯзи Муллоҳасан як комплект, аз номи Фурқат як набор, аз номи Абдуллои Нусратулло як гилем, аз номи Муллошариф Госирах 50 сомонӣ, аз номи Раҳими Поянда як адёл, аз номи Раҷабов Музаффар як гилем, аз номи Муллосафари Муаллим як гилем, аз номи Ҳоҷи Шиёиддин Сарчӯпон 100 сомонӣ, аз номи Саидов Илҳомқул директори ПТ 53 100 сомонӣ, аз номи Усмон писари Қурбон Ҳоҷи Қурбон 100 сомонӣ, аз номи Нуруллои духтур 150 сомонӣ ба хазина дохил шуд. Саломат бошед. Як ҳай кун паҳлавон. Ҷилов накашед, ҷилов накаш ки наметиҳамад. Ҷилов накаш наметиҳамад. Ҷилова даст кардӣ наметиҳамад. Пота гардун паҳлавон. Майдон аз далер аст. Ба майдон рафт ки аз майдон аз далер аст. Агар рухба далер ояд чу шер аст. Шумо имрӯз шерҳо ҳастед, шерҳои диёр ҳастед, шерҳои Тоҷикистонед. Ҳамаи шуморо боз ҳам ба 25 солаги истиқлолият бозам муборакбод мегӯям. Бурдбори, тансиҳатӣ, тамошои бо қаҳрамонӣ орзу мекунам. Як гилем ҳаракат кунед паҳлавоно. Як гилем ҳаракат кунед паҳлавоно. Солими навбатӣ аз номи Шокиров Бобо аз деҳаи Вешаб як гилем бо нархи 200 доллари амрикоӣ. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Паҳлавоно вақт омода истодааст. Ҳаракат кунед паҳлавон. Ҳай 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 паҳлавон. Бардошта ҳай кун. Болош ва 50 сомонӣ аз номи Ёров Муллошариф зам карда шуд. Як гилем болош ва 50 сомонӣ. Гардонда ҳай кун паҳлавон. Ҳаракат кун паҳлавон, қамчин кун паҳлавон, қамчин кун, гардонда баъд қамчин кун. Қамчинда қамчин кун паҳлавон. Ҳай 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 ҳай. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Як гилем болоша 50 сомонӣ. Майдон аз ту аст. Ту имрӯз шери майдонаӣ. Гардондагин ҳалол ҳалол бозам сафари шодӣ бо асби ҳоҷи Садриддин бо танкаи номӣ бо танка орани номӣ солимак бед гиред. Солими навбатӣ сафари шодӣ бо аспи танка оран гирифт. Саломат бошед. Ҷабам нагӯед. Аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ ҳамаи ҷамоати Шамтуҷ мешиносад. Ҳоҷи Раҷаб Боқия як солими навбатӣ як чори селка, як чори селка аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ. Ҳаракат кунед. Солими навбатӣ аз номи ҳоҷи бардошта ҳайкун паҳлавон, бардошта ҳайкун паҳлавон, пота гардонда ҳайкун. Як чори селка аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ солими навбатӣ. Ҳаракат кунедон. Сомонӣ аз номи Раҳим аз деҳаи Вешаб 30 сомонӣ, аз номи Раҷабов Абдусалом 50 сомонӣ, аз номи Азамои деҳаи Казлон 100 сомонӣ, аз номи бачаҳои Шамтуз 150 сомонӣ, аз номи Маҳбуди Саъдулло 100 сомонӣ, аз номи Гулоб Нурмаҳмад як комплект деҳаи Казлон, аз номи Авез Маҳмади Духтур 300 сомонӣ, аз номи Али Вешаб сардори бригада 50 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Ашурбоқӣ 100 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Мирзошариф 100 сомонӣ, аз номи ҳоҷи Халифа аз деҳаи Утоғар 100 сомонӣ, аз номи ҳамсинфои Зубайдулло 100 сомонӣ, аз номи Собири Мулоҳасан 50 сомонӣ ба хазина дохил шуд. Ҳаракат кунед паҳлавоно. Як чори селка. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ. Ҳаракат кунедон. Маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон. Ҳаракат кунедон. Як чори селка. Маҳкам кун паҳлавон. Ҳаракат кунедон паҳлавоно. Ҳаракат кунедон паҳлавоно. Гардонда ҳайкун паҳлавон. Вақт омада истодааст. Як чори селка аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ. Хоҳӣ ки молдорӣ кунӣ, ҳаракат кун. Ҳаракат кун паҳлавон, ҳаракат кун. Як чори селка аз номи ҳоҷи Раҷаб Боқӣ. Ҳамаи меҳмоное ки аз дуру наздик омаданд, бори дигар ба ин даргоҳ хуш омадед мегӯем. Ба ҳаматон ҷашни 20 солагӣ, 25 солагии истиқлоли давлати Тоҷикистон муборак шавад. Ҳар рӯзи шумо ид бошавад. Маҳкам кун паҳлавон, маҳкам лар паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон, маҳкам кун паҳлавон. Майдон аз далер аст ва майдон рафт ки майдон аз далер аст паҳлавон. Агар рухба далер ояд чӣ шавад? Темур шер ҳастӣ. Маҳкам кун, қамчин кун аспата. Қамчин кун паҳлавон, қамчин кун паҳлавон, қамчин кун паҳлавон, қамчин кун. Ҳалол, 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 ҳалол. Ҳоҷи Анварқул яке аз паҳлавони номи Тоҷикистон. Ҳоҷи Анварқул ҳама мешиносад. Бо аспи ҳоҷи Муҳаммадзамон. Паҳлавон аз деҳаи Дарқ, аспам аз деҳаи Дарқ. Яке аз паҳлавон. Буза баред партоед, буза бурда партоед. Касе ки буза овард мебарад. Аз та овардан то я болан баред бародар. Илтимос. Аз номи ҳамсинфҳои Сайфулло, қумондон, корманди сарҳади амнияти миллии Тоҷикистон, офитсер, як гилем бо нархи $1000 америкоӣ. Нафаҳмидам наге шаби рӯз сарҳади Тоҷикистона алами шеҳри Мартов ҳимоя мекунад. Як гилем бо нархи $1000 америкоӣ. Нафаҳмидамам нагӯед, нашунидамам нагӯед. Як гилем бо нархи $1000 америкоӣ аз номи ҳамсинфҳои Сайфулло. Солими навбатӣ як гилем аз номи ҳамсинфҳои Сайфулло. Дил чу мутеъ гашт, чароғи назар шавад. Фарзанди нек ҷонишини падар шавад. Нахле ки бор надод, шавад боғбон кабоб. Хун мехӯрад падар, писар беҳунар шавад. Сӯи муҳит дур давидам зи ташнагӣ, обе наёфтам то лаби коса. Маҳкам кун, паҳлавон, баланд каш, маҳкам кун, паҳлавон, баланд кашида маҳкам кун, паҳлавон. Як гилем аз номи ҳамсифо. Саросема нашуда маҳкам кун, паҳлавон, саросема нашуда маҳкам кун, паҳлавон, камчин кун, паҳлавон, майдон наздик аст. Камчин кун, камчин кун, паҳлавон, гардонда ҳай кун, паҳлавон. Ҳай, ҳай, ҳай. Як гилем аз номи ҳамсинфҳои Сайфулло. Боло набро, боло набро, паҳлавон, боло набро.